Бародаро, салом алейкум. Чанд қашид видео накарда будам. Ина бо мечта видео мекунам. Барои мечта чамде яхе бародаро да видео мекунам. Исо ҳами каналда мепартом. Серано ито фаҳмиш яхелаш қинтаракай дер мефаҳма. Нигоҳ кунед, переключатель сухтаги ай. Ями 4 бисёр мемонем бародаро месӯза. Баъд яхе устодам намёк битём. Вақте ки ина мисол ҳами дардая, ина миҷа мисол ҷазира переключателя шумо алиш карден, хай заводской хичай аҳамиятен. Ҳами мисол на ҳами аки ози кандагиара ма сар мекунам, ҳами ҷошон бисёр безебай, ҳами ҷорам нав кунен. Мақсад соз кунен. Вақте ки боли мениам бошаку кӯшиш кунен ҳаму соҳиби ҳами плитада ҷабр нашава. Раз дефект ҳами ай, яхело тоқа ҳамиро алиш мекунан, мисол дига ҷоша нигоҳ намекунад. Ай пушти иҷаку бо мезана ҳами ҷора месӯза. Баъд ҳами гармии тен бо ҳами абриф мешавад, парақас мекунам, соҳибхонара метарсонед. Чӣ дар кора? Барои гуфтум ҳами чиз чанд қа видео накардам, гуфтум чӣ мавзӯъда видео кунам. Хай бо комментариёма хондум ки ҳами борода бисёре ки дар бораи мечта чанде метавонӣ бисёртар бафаҳмон. Ина бародаро ма мисол фаҳмондум. Тон пад пайвастша гуфтагимтон ҳар яктатон бидроен да ҳамуҷо нишон додагием ки ҳами сим мисол мебиёя, ина якташ мебиёя иҷа. Мисол якта ома диимаш мебиёя, перемичка мебиёя. Ҳар якта ҳами перемичка мебиёя. Яктага бошам яктада мебиёя. Баъд мерава ина диим, ина ядша дидем. Ина диимаш ҳами кандагира бине. Ина иҷа омадагиай бо айс перемичка додагиай. Перемичкаш бо як сими лампочка қади пайвастай. Ина иҷа омадагиай. Аи бо ина ида перемичка омадагиай. Ида 120 мешава қади симои лампочка. Ана баъд сета тен. Мисол ина иш монбайнда рафтагиай. Ина иш илавда. Ина сеимш мисол ина илавда. Амирам амхе. И рангора нигоҳ накунед, яхело айрӯи ранг нигоҳ мекунам. Метавона ҳами ранг сирх да ини бояд биёд. Метавона да и бишава. Баъд меги и сирхай ку бояд и да биёд ё сирх биёд мобайн да биёд. Ҳамиро нигоҳ накунед. Симои даруншон як метавона шида бародаро. Хай касе подписаться нест, ҳатман лайк подписаться бачиқа бародаро. Миннатдор мешем. Раҳмат бародаро. Зинда бошен барои дастгиритон.